салом дӯстон, имрӯз аз оилаи мо бо як влоги дига. Имрӯз дар парки Фуксоуй Кумесов мо ба оиламон якҷоя дамгирӣ биромадем, аку просто так сайр кунем. Ҷада духтарчаи ман бозӣ кардааст кати оташ, нағмабозӣ на мадда омада метавона, на оташда дар байн монда бечора, ису медава рафта омада нағма кардааст. ҳаво беҳад гарм, дар вақти гармӣ метавонед хеле паркода бигарден. шумонам беҳад хуб мешуд агар дар парк бошен. инҷада мо кати шавҳарам, ту кӯдакам ва хуштуманам кати якҷоя биромадем. кӯдако дар инҷа бассейн доштанд, дар бассейн камтарак бозӣ кунад гуфта бироварда будем. Хонаи хуштуманам камтарак наздик. имрӯз мо хуштумани ман диданӣ омада будем ки ай бекорӣ биромадем. хоб далши дидан гирем, бо иншоалло бо шумо суҳбат мекунем. Баъд кадоми дар Сеул зиндагӣ мекунанд, дар Корея зиндагӣ мекунанд, мара фаҳмонем ки дар ҳаминҷа барои кӯдакҳои то 2 солара куҷоҳо рафтан мумкина, мисол бисёр гаштагӣ бошад. духтарчаи ман бинед аллакай калон шудай, ба падараш об бурдааст. падараш гарми баъд гуфта гирифта об бурдааст. нав 18 моҳае. кӯдакҳои шумоям агар сину соли духтари ман кати бошад, хеле корора мекунад дар хона. духтари ман бисёр кора мекунад дар хона, чангора тоза мекунад, ё ки дар хона ягон мусор пусор дар замин бошад мегирад, дар мусоркаб мепартояд. духтарчам ба духтари майдаким авқотша метия, яъне ширша ё ин ки соска поскаша дода бо нигоҳ карда бозӣ мекунад. давидани ира бинед беҳад ширин, вақти ширинишай ба худо мебинам ҳавасам мекунад. анаку мо роҳ ба сӯи бассейн рафтестем. ина дар инҷа парк будай, парки чихелӣ ҳар хел ҳайкалон мондагиай. барбир биби будан хубая. И дар тоҷикистонам бибишам хе бардошта мегашт, инҷадаям бибиш дар кифташ бардошта. набинед ки биби корец бошадам, тоҷик бошадам, дигар миллат, мисол урус, татар фарқ надора, биби бибигиша мекардай. яъне дар ба забони шумо, ба лавзи шумо мома меган, чӣ меган. ман мехостам ки ҳозирам бошадам, биби ман зинда мешуд, ба лавзи мо бибие. беҳад ёдш кардам. ине хеле гаштаноша дида ҳар вақт дар хотири ман бибим омадаам мегира. ҳозир ин бассейн кӯдакҳора дидаст, чӣ хел бозӣ кардааст.